дар ин хонаи фурӯшӣ аллакай стяжкаи пол, шкатур, шпаклёвка, монтажи барқ ҳамаш қоидавӣ кардагӣ аз дӯстони азиз хона мехаред ва дар таъмираш он қадар вақти зиёд сарф намешавад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар гардиши Ленинград ҷойгир аст. Аз ин тараф фабрика ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. ин дӯстони азиз подъезд ҳоло ҳам таъмир идома дорад, лекин бинед чӣ қадар подъезди зебо мешаваду дута лифт дорад. Ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. худи хона духонаga мебошад бо масоҳати умумии 53.4 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад, ноҳияи Рӯдакӣ. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо, транспорт ҳамаш қоидавӣ ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, нархи хона бошад ҳамагӣ 410 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.